дар муассисаи давлатии китобхонаи миллии ҷумҳурии тоҷикистон бо ҳузури сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Корея дар Тоҷикистон ва роҳбарияти китобхонаи миллӣ ба хазинаи маркази омӯзиши забони кореягӣ китобҳои нав тақдим карда шуд. Дар ҷараёни тақдими китобҳо гуфта шуд, ки бо дар назардошти он ки ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Корея дорои таърих ва суннатҳои хоси худ буда, таърихи робитаҳои байни ҳамдигарӣ тақрибан 1300 сол пеш оғоз гардиданд. Аз замони барқарор гардидани муносибатҳои дипломатӣ дар соли 1992 дар ҳар ду кишвар бар пояи эътимод ва эҳтироми мутақобил муносибатҳои дӯстонаи худро пайваста рушд доданд ва пас аз таъсиси сафорати ҷумҳурии Корея дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021 ҳамкориҳо ва табодули дуҷониба дар соҳаҳои мухталиф аз ҷумла сиёсат, иқтисод, иҷтимоиёт, фарҳанг ва сайёҳӣ ба таври назаррас густариш ёфтанд. соли оянда дар шаҳри Сеули ҷумҳурии Корея бори аввал саммити сарони давлатҳои Корея ва кишварҳои Осиёи Марказӣ, ҳамчунин саммити сарони давлатҳои Корея ва Тоҷикистон баргузор хоҳад гардид, ки дар он президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сарони 4 кишвари дигари Осиёи Марказӣ ширкат хоҳанд кард. Ин иқдом дар заминаи густариши ҳамкориҳои дуҷониба дар ҳама соҳаҳо аз ҷумла маориф ва фарҳанг шароити мусоид фароҳам хоҳад овард. Чунин иброз доштанд сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Корея дар Тоҷикистон. Бо қаноатмандӣ зикр гардид, ки Тоҷикистон бо пешбурди сиёсати дарҳои кушод робита ва ҳамкориҳоро бо Корея пеш мебарад. Дар робита ба афзоиши таваҷҷӯҳ ва талабот ба забони кореягӣ ва фарҳанги Корея, ҳоло дар 8 донишгоҳи Тоҷикистон марказҳои фарҳангии Корея фаъолият доранд ва дар тамоми Тоҷикистон тақрибан беш аз 2500 донишҷӯён забони кореягӣ меомӯзанд ва дониши худро барои омӯзиши фарҳанги Корея густариш медиҳанд. хусусан маркази омӯзиши забони Корея дар китобхонаи миллӣ, ки соли 2019 дар китобхонаи миллии Тоҷикистон ифтитоҳ ёфт, то кунун дар омӯзиши забони кореягӣ ва густариши фарҳанги Корея ва Тоҷик нақши бузург гузоштааст. Дар ин ҷо синфхонаҳои омӯзиши забони кореягӣ фаъолият мекунанд, ки дар онҳо тақрибан 400 шаҳрванди Тоҷикистон забони кореягӣ меомӯзанд. Ҳамчунин моҳи июни соли равон барномаи омӯзиши фишурдаи забони кореягӣ барои ИБС таъсис дода шуд, ки дар пешбурди низоми иҷозати кор байни ду кишвар низ саҳм мегузорад. тавассути ин марказ шумораи зиёди шаҳрвандони Тоҷикистон имкони осонтар омӯхтани забони кореягӣ ва таҷрибаи омӯхтани фарҳанги Кореяро пайдо мекунанд ва дар натиҷа ин таҷриба ба густариши робитаҳои дуҷониба байни ду кишвар саҳмгузор хоҳад буд. бояд гуфт, ки дар шаҳри Душанбе маркази таълимии нав бо номи Titan Training Center боз шудааст. дар он сокинон метавонанд забони кореягӣ омӯзанд ва барои кор дар Кореяи Ҷанубӣ омодагӣ гиранд. Кореяи Ҷанубӣ яке аз кишварҳоест, ки ба қувваи кории хориҷиён ниёз дорад. барои кор дар он ҷо донистани забони кореягӣ ва супоридани имтиҳонҳои махсуси забондонӣ лозим аст. дар ин марказ ҳамчунин барои таҳияи ҳуҷҷатҳо ҷиҳати муҳоҷирати корӣ мусоидат мекунад. яъне ин марказ ба таври махсус барои иҷозатномаи шуғл омода мекунад. барнома ба шаҳрвандони Тоҷикистон имкон медиҳад, ки расман дар Кореяи Ҷанубӣ кор кунанд.